дар соҳаи маорифи ноҳияи Нуробод 82 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ фаъолият мекунад, ки дар онҳо имрӯз 19111 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. тибқи маълумоти масъулини шуъбаи маорифи ноҳияи Нуробод, дар соли 2026 як гурӯҳ хонандагони соҳибистеъдоди муассисаҳои таълимии ноҳия дар озмуни ҷумҳуриявӣ иштирок намуда натиҷаҳои назаррасро ба даст оварданд. салом тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии барномаи соҳибистеъдод ин лаҳзаҳо пешниҳоди шумо гардонида мешавад. дар солҳои охир соҳаи маорифи ноҳияи Нуробод дар самти беҳтар намудани инфраструктура ва таъмини сифати таълим ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. ба истифода супоридани муассисаҳои нави муосир, фароҳам овардани шароити мусоид ва заминаи моддии техникии муассисаҳои таълимиро ба маротиб тақвият бахшидааст. самти ҳаракати олимпӣ яке аз вазифаҳои асосии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди шуъбаи маорифи ноҳияи Нуробод буда, мақсади он дарёфти хонандагони болаёқат, ҳавасмандгардонии онҳо ба омӯзиши амиқи фанҳои дақиқ ва омода намудани истеъдодҳои наврасу ҷавон барои иштирок дар олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ мебошад. дар робита ба ин, шуъбаи маорифи ноҳияи Нуробод таҳким бахшидан ба вусъати ҳаракати олимпиро яке аз вазифаҳои асосии хеш дар самти беҳтаргардонии сифати таҳсилот қарор додааст. вобаста ба мавзӯи мазкур мо бо масъулини соҳаи маорифи ноҳияи Нуробод ҳамсуҳбат гардидем. дар соҳаи маориф барномаи давлатии дарёфт ва рушди истеъдодҳо қабул гардидааст. дар оғози барнома мехостем аз шумо бифаҳмем, ки барномаи мазкур дар соҳаи маорифи ноҳияи Нуробод ба пуррагӣ амалӣ гаштааст. ҷиҳати амалӣ намудани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3/04/2021 таҳти рақами 113 дар бораи барномаи давлатии дарёфт ва рушди истеъдодҳо барои соли 2021-2025 нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия оид ба амалигардонии барномаи мазкур таҳия ва ба қарори раиси ноҳияи Нуробод аз 23 апрели соли 2021 таҳти рақами 86 тасдиқ шуда буд. барномаи давлатии дарёфт ва рушди истеъдодҳо бо мақсади дарёфт, дастгирӣ, рушди хонандагони боистеъдод ва фароҳам овардани шароити мусоиди таълиму тарбиявӣ барои ташаккули таҳсили ҷавобгӯ ба талаботи таълим ва амалӣ намудани қобилияти эҷодии истеъдодҳо таҳия гардидааст. дар назди шуъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Нуробод маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо фаъолият менамояд. марказ мустақилияти молиявӣ дошта бо бинои алоҳида таъмин мебошад. саҳми маркази мазкур дар дарёфт ва рушди истеъдодҳо дар баланд бардоштани сифати таҳсилот, гузарондани озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. тоҷикистон ватани азизи ман, илм фуруғи маърифат ва шоҳномахонӣ назаррас мебошад. маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди шуъбаи маорифи ноҳия дар ҳамкорӣ бо муассисаҳои таҳсилоти умумӣ фаъолияти худро ҷиҳати дарёфти хонандагони боистеъдоду болаёқат барои иштирок дар озмуну олимпиадаҳо ва сафарбар намудани онҳо ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ равона намудааст. имрӯз вобаста ба фанҳои табиию риёзӣ дар узмуни олимпиадаҳо хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Нуробод чӣ гуна дастовардҳои муҳимро ба даст оварданд?
дар соли таҳсилии 2025-2026 хонандагон дар олимпиадаи фанӣ фаъолона иштирок намуда 9 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Нуробод дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои дуюм ва сеюм гардиданд ва дар чанд соли ахир бори аввал аст ки чунин дастоварди назаррас ба даст меояд. барномаи мақсадноки рушди илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ барои солҳои 2021-2025 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 апрели соли 2021 таҳти рақами 170 қабул гардидааст, мавриди амал қарор дорад. рушди илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ зери таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, дар ин самт дар мамлакат бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои солҳои 2020-2040 амалӣ мегардад. аз ин рӯ иҷрои барномаи мазкур зарурӣ ва саривақтӣ ба ҳисоб меравад. шуъбаи маорифи ноҳия дар якҷоягӣ ба муассисаҳои таҳсилоти умумӣ барномаи мазкурро мунтазам пайгирӣ намуда то кунун дар ин самт корҳои зиёдеро ба анҷом расонидааст. аз ҷумла нақшачорабиниҳо иборат аз 12 банд таҳия ва тасдиқ гардида иҷрои онҳо давра ба давра таъмин гардиданд. бо мақсади омӯзиши амиқи ин фанҳо дар муассисаҳои таълимӣ дарсҳои кушод, мизҳои мудаввар, машғулияту маҳфилҳои иловагӣ ва дигар чорабиниҳои зарурӣ гузаронида шуда, омӯзгорони фанҳои мазкур аз курсу семинарҳои махсус гузаронида мешавад. айни замон дар муассисаҳои таълимӣ 225 нафар омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқ фаъолият менамоянд. дар давоми солҳои 2021-2025 мутаносибан 178 нафар омӯзгорон аз курсҳои такмили ихтисос ва бозомӯзӣ гузаронида шуданд. дар синфҳои 8 ва 11 18 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия хонандагон аз рӯи равияи табиӣ ба таълим фаро гирифта шуданд. ташаккур. хонандагоне ки ба гирифтани ҷойҳои намоён дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ноил мегарданд, аз тарафи шуъбаи маорифи ноҳияи Нуробод ба онҳо чӣ гуна имтиёз муайян шудааст? бисёр саволи ба маврид додед. имрӯз хонандагоне ки дар озмуни олимпиадаҳо сазовори ҷойҳои намоён мегарданд, албатта аз тарафи раиси ноҳия, аз тарафи шуъбаи маориф қадрдонӣ гардонида мешавад. соли гузашта хатмкардаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 ҷамоати деҳоти Сафечашмаи ноҳияи Нуробод дар озмуни ҷумҳуриявӣ илмфуруғи маърифат сазовори ҷойи сеюм гардид аз номинатсияи физика астрономия. омодагиҳо дар сатҳи хуб рафта истодааст. аллакай мо озмунҳои ҷумҳуриявӣ даври ноҳиявӣ ҳам озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст, илмфуруғи маърифат, шоҳномахонӣ, ҳар се озмунҳои ҷумҳуриявӣ даври ноҳиявӣ гузарондем ва хонандагони мо ба даври ҷумҳуриявӣ тайёрии хуб дида истоданд. нисбат ба солҳои гузашта омӯзиши фанҳои дақиқ хеле хуб ба роҳ монда шудааст. соҳаи маориф ҳамчун соҳаи афзалиятнок ва калидӣ эълон гардида, дар натиҷаи таваҷҷӯҳу ғамхориҳо соласол сохтумони муассисаҳои таълимӣ дар ноҳияи Нуробод зиёд гардида, сифати таълим рӯ ба беҳбудӣ овард ва илму маърифат боло рафт. тибқи маълумоти масъулини соҳаи маорифи ноҳияи Нуробод, 9 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи мазкур дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаи фании хонандагон бо нишон додани донишу маҳорати баланд сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. ин дастоварди назаррас натиҷаи заҳмати пайвастаи хонандагон, маҳорати баланди омӯзгорони соҳибтаҷриба ва дастгирии ҳамешагии падару модарон мебошад.
اشتراکچی دوری آزمون جمهوریوی فنی از فن الگبرا، همچنین اشتراکچی آزمون شاهنامه‌خوانی و اشتراکچی دوری ناحیوی علم فروغ و معرفت در سال 2026 می باشم. من مینداری سبیبانده خش را به اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای دستگیری‌های همیشگی‌شان می‌رسانم. ما جوانان تاجیکستان همیشه با آرزوهای بلند، قلبی پر از امید، قدم‌های استوار و سوی آینده درخشان دائما می‌نگریم و می‌گوییم نسل استقلال و صلح و وحدت، پیروان پیشوای ملت. سال 2026 خوشنودیم که با موفقیت‌ها نائل شدیم. این موفقیت‌ها یکی از دستاوردهای بزرگ جدا استقلالیت است. خوانندگان ما کوشش کردند در این مدت ما 5 تا کوتا پرزیدنتی سازوار شدیم. یک تا دانشگاه طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا، 2 تا دانشگاه آموزگاری تاجیکستان و یک تا دیگر دانشگاه ختلان. در آزمون علم فروغ معرفت 3 خواننده ما یک تا جای اول، 2 تا جای دیهم سازوار گشتند. хонандагони болаёқату боистеъдоди муассисаҳои таълимии ноҳияи нуробод дар самти ҳаракати олимпӣ ва мусобиқаҳои байналмилалии илмӣ ва ба даст овардани шумораи зиёди медал то ба имрӯз комёбиҳои назаррасро соҳиб гардиданд. дар солҳои охир сатҳи фаъолият ва иштироки хонандагони ноҳияи нуробод дар олимпиадаҳои фанӣ аз ҷумла олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ба монанди илм фурӯғи маърифат, фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ба таври назаррас афзоиш ёфтааст. امروز مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 33 یکی از مؤسسه‌هایی که امروز در کار و فعالیت برای پیشروی نسل گذاشته ایستاده است. امروز جواباً به غمخوری‌های پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که در دوردست‌ترین دهه امروز یک بینای نو زمانوی با تمام تجهیزاتش و کابینت لگافونی با تمام تجهیزاتش، کابینت فیزیکا همچنین امروز باشد در خوانندگان مؤسسه شرایط فراهم آورده شد که امروز همین دستگیری‌های پیشوای معظم است که خوانندگان مؤسسه در آزمون‌های جمهوریوی سزاوار جای‌های نمایان و جای‌های یکم گشته هستند. هم در علم فروغ معرفت، خب آزمون شاهنامه‌خوانی و همین طریق آزمونایی که امروز هستند سزاوار جای‌های یکم و دیوم در سطح جمهوری شده ایستادند شاگردان. ҳадаф аз ин тадбирҳо ҷалби хонандагони болаёқат, ихтирокор ва боистеъдод ҷиҳати асос кардани дастовардҳои навтарини илмиву техникӣ ба таври фарогир омӯхтани фанҳои алоҳида, пурра ошноӣ пайдо кардан ба технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ, ихтирокорӣ, инчунин омодагӣ ба озмун ва олимпиадаҳои байналмилалӣ ва вусъат бахшидан ба ҳаракати олимпӣ дар ин самт мебошад. хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи нуробод дар озмуни олимпиадаҳои бонуфуз иштирок карда парчами ватани худро баланд мебардоранд. шумораи хонандагони болаёқат дар муассисаи мо хеле зиёданд ки дар озмуни олимпиадаҳо иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. аз ҷумла худам дар озмуни илм фурӯғи маърифат иштирок карда аз номинатсияи химия дар даври якум ва дуюм сазовори ҷойи аввал гаштам. инчунин дар олимпиадаҳои фанӣ низ иштирок намуда аз ҳамин фанни химия ҷойи якум гирифтам. дар муассисаи мо 751 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шудааст ки онҳоро 27 нафар омӯзгорони соҳибтаҷриба дарс мегӯянд. хонандагони мо дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, ил фурӯғи маърифат, фурӯғи субҳи доноӣ, шоҳномахонӣ, тоҷикистон ватани азизи ман фаъолона иштирок намуда истоданд ва ба даври минтақавӣ рохат гирифтаанд. хонандагони мо дар озмунҳои фурӯғи субҳи доноӣ, ил фурӯғи маърифат, тоҷикистон ватани азизи ман, шоҳномахонӣ фаъолона иштирок намуда ҷойҳои намоёнро сазовор гаштаанд. шукрона аз истиқлолият, шукрона аз пешвои муаззами миллат мекунем ки чунин муассиса, чунин симхонаҳои барҳаво ба тамоми таҷҳизоти дарсӣ ба мо муҳайё карданд ки мо ба шогирдон дарс мегӯем. муассисаи мо яке аз муассисаҳои беҳтарини ноҳия
به حساب رفته. در مؤسسه ما کابینت های فنی موجود است. فن خیمیا، بیولوژیا، فیزیکا، الگبرا، اینفرماتیکا با تمام تجهیزات مجهز گردیدند. امروز در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه نورآباد برای تعلیم و تربیت خوانندگان همه شرایط مساعد فراهم آورده شده است. زمینه مادی و تکنیکی ساحه давра ба давра беҳтар гардида, ҳоло муассисаҳои таълимии ноҳия бо синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо технология, компютерӣ ва дигар шароити зарурӣ таъмин мебошад. соҳаи маорифи ноҳияи нуробод солҳои охир бо бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ва муҷаҳҳазсозии синфхонаҳо рушд карда, сатҳи фарогирии хонандагон ва сифати дониши хонандагон дар озмуну олимпиадаҳо боло рафтааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами стати шаҳраки Дарбанд 11 сентябри соли 2024 бо ташаббуси пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кушода ба истифода дода шуд, ки соли гузашта 520 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуда буд. имсол 620 нафар, 100 нафар зиёд ба таҳсил фаро гирифта шудааст. дар ҳамин ду соли гузашта хонандагони мо дар олимпиадаҳои даври ҷумҳуриявӣ як нафар хонанда дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои дуюм гашт. ин сол бошад дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ ҷои якумро дар ноҳия ишғол намуд. аз фанҳои дақиқ бошад як нафар хонандагон намон дар озмуни ин фуруғи маърифат бошад аз фани технологияи иттилоотӣ ҷои якумро ишғол намуд дар даври ноҳиявӣ. хушбахтона бо сари баланд гуфтанем, ки барои чунин ғамхору эътимоди хиратманду сарвари хиратманду оқилу маърифпарварамон мо ҳайати коллективи омӯзгорон вазифадор ҳастем, ки насли наврасу ҷавонро дар рӯҳияи баланди худшиносии миллии ватандӯстӣ, илмомӯзӣ тарбият намоем, то ки дар оянда номбардори давлату миллат бошад. дар баробари ин бо мақсади амалисозии бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 ва ҷиҳати рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навбарӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав дар ин самт шӯъбаи маорифи ноҳияи нуробод саҳми муносиб гузошта натиҷаҳои назаррасро ба даст оварданд. ман дар озмуни фурӯҳ донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти классики тоҷик дар даври ноҳиявии озмун сазовори ҷои аввал гашта, инчунин дар олимпиадаҳои фанӣ аз фани забон ва адабиёти тоҷик дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои сеюм гардидам. ва дар оянда мехоҳам, ки дар чунин озмунҳо бештар иштирок намуда, инчунин дар даври ҷумҳуриявӣ озмуни фурӯҳ донои китоб сазовори ҷойҳои намоён гардад. дар замони соҳибистиқлолии кишвар соҳаи маорифи ноҳияи нуробод низ рушд карда, дар ин ҷода як қатор муассисаҳои нави муосир бо тамоми лавозимати хониш бунёд ёфтааст. имрӯз муассисаҳои навбунёдшуда дорои кабинетҳои фанӣ муҷаҳҳази таълимӣ мебошад, ки бо истифода аз ин имконоти муносиб раванди таълиму тарбия ва омӯзиши технологияи муосир барон монда шудааст. солҳои охир хонандагони боистеъдод ва болаёқати муассисаҳои таълимии ноҳияи нуробод дар озмун ва олимпиадаҳои сатҳи шаҳрӣ ҷумҳуриявӣ иштирок намуда, тавассути он таҳкими ҷаҳонбинии илмии худро рушд дода, дар арсаи байналмилалӣ Тоҷикистонро муаррифӣ намуданд. имрӯз кабинети легафонӣ ба маблағи 146 000 сомонӣ аз тарафи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, кабинети химия ва физика ба маблағи 143 000 сомонӣ, ҳамин тариқ ба маблағи 40 000 сомонӣ маводҳои ёрирасон дар вақти таълим дастраси хонандагон ва дастраси мо гардид. қариб таи 300 000 сомон таи 2 соли охир аз тарафи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ан ҳамин маводҳои таълимӣ ба мо дастрас гардидааст. таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати кишвар нисбат ба рушди соҳаи маориф ва ба роҳ мондани озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ аст, ки имрӯз шумораи иштирокчиёни озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст. илм фуруғи маърифат аз ҳисоби таълимгирандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи нуробод зиёд ба назар мерасад. ба гуфтаи мутахассисони соҳа, ҳадафи асосии баргузории озмун ва олимпиадаҳои доиршуда баланд бардоштани фарҳанги китобхонӣ, рушди қобилияти эҷодӣ, таҳкими ҷаҳонбинии маънавӣ ва ҷалби ҳарчи бештари наврасону ҷавонон ба омӯзиши илму адаб ва мутолиаи китоб мебошад.
ин дастоварди арзишманд самараи заҳмату талошҳои пайвастаи хонандагон, омӯзгорон ва падару модарон мебошад. ба боварии комил метавон гуфт ки хонандагони лаёқатманд дар марҳилаи ҷумҳуриявӣ низ иштироки фаъолона намуда сазовори боз ҳам комёбиҳои нав ба нав мегарданд. наврасону ҷавонони соҳибистеъдоди ноҳияи Нуробод дар қатори дигар ноҳияҳои кишвар дар бо нуфузтарин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ натиҷаҳои беҳтаринро дар соли 2026 ба даст оварданд. барномаи соҳибистеъдод буд ки шуморо аз дастовардҳои навбатии соҳаи маорифи ноҳияи Нуробод ошно намудем. инҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. То нашрҳои дигар саломату комёб бошед.